салом алейкум дӯстони азиз. агар ҳуҷҷатҳои шумо тамом шуда бошад хоҳед ки аз границаи қазоқистон гузаред, марҳамат ба ширкати Муҳиддин занг занед. суроға метро водни стадион ба мошинои замонавӣ шуморо бурда меёранд. худованд нигаҳбонатон. занакҷон, охе ҳамин гап дошти ҳамн хонада мегуфти охе дар ин барф дар ин хинаки ин ёки барф барф нигоҳ кун куҷо маро овардӣ биё бирем парк бирем тамошо бирем матаба гап дорум гапи махфӣ дорум охе гап зан охе гӯшки саъдӣ ман дар пеши гӯдако нагуфтум та гуфтум гӯдако мефаҳманд барои ҳама каматра иҷо овардам як гап фаҳмидим ки зан гирифтасти ки гуфт ҳамсояҳо гуфтанд ки манижа ҳишта ба сард биги ки шуд зан гирифтастай ростае ҳами гап не гап дуруғае чӣ хеле дуруғае мара ҳамсояҳо гуфтанд ки манижа ҳишта ба сард биги ки шуд зани дуюм гирифтастай гӯшки саъдӣ агар зани дуюм мегирӣ гӯдакора мегирӣ мебурам мерам дига катит зиндагӣ намекунам чиха ки гӯдакоро мегирӣ мери чӣ хеле мегирӣ мерам саъдӣ бо гуфтестамта агар бифаҳмам зани дуюм гирифтасти ку бо мегумта ки гӯдакора мегирӣ мебурам мерам дига умуман на мара мебинӣ на гӯдакора мебинӣ на зиндагӣ мекунам катит фаҳмидӣ занакҷон ҳозир бест алло комилҷон дар куҷои ту паркда кадом парк рӯдакида бест ҳамуҷо ман пеши биём як гап шида ҷура майли бест ҳамуҷа ҳозир миём чӣ мегуфта бошад бои саъдӣ охи ҳамин як гапо дорам хай намемонанд ки ҳамин як кам тарак биям ҷо истироҳат куням сози комилҷон сози тинҷи саломати хубай наздик мешарама тинҷия охи як гапо дорам хоки тинҷия проблемаши дига хонада проблема ин проблемаи худам камай ки бо тамоми проблемот ҳамада нақл мекунӣ охи комилҷон ин проблемои ту дар пеши проблемои ман ҳичияй не чӣ проблема дорӣ охи ҳамин занум ҳамин ду пор дар як мувзӯъ мондай ки агар мо бифаҳмам ки зани дуюм мегирӣ мо гӯдакоро мегирам мерам айхонам чӣ хеле сосар бифаҳмам ҳамин зану мега ки агар мо бифаҳмам ки ту зани дуюм мегирӣ мо гӯдакоро мегирам мерам саъдиҷон ҳай уха гапе набуда уха проблемае набуда охи ҳай зани дуюм наги бира ҳаму янгара бифаҳмам ки саъдиҷон зани дуюм бугун намегирам охи комилҷон ома занма чӣ хел бифаҳмонам ки худаш зани дуюмай мегум занак мефаҳмида бошам ман ростам нахуд мара бифаҳмам ман рост рафтастам занак занак با کی مرده؟ در روی کو نه پیانینا هوی نمیکنن ها؟ تو پیانی در تا هوی نمیکنن کی پیانا؟ در روی کو نه وی که میگم نه وی که یه پدرکت آوردم پدرکت؟ یه پدرکت آوردم کو اولی حرفش ای یافتی میگیری پدر کرد شوخی نداره خیلی؟ نه ابرو چلنی؟ نه یافتی القه ها؟ القه نه حلقه میشوه من ترا حرفی عقدی بزیزم ایسه به نه یافتی من میدونم البه پیونی تو نه تایل نگو خیلی شام تا سورپریزه نیفتم نیفتی؟ نه عرق عرق باشه نمیدروی خونه گم کخته به یا سوپر پریزی دیگه
با چیه؟ هیچ حرفی بقطیه یفتی میگیری حرفی بقطی حرفی بقطی برسلت نه یفتی اگزلام کدی حرفی بش قطی با چیه؟ نه یفتی نه بگم تا بگو بوارا